ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид аст. Мустақиман аз телевизиони Сафина дар студия Ҳабибаи Комил ва сурдатарҷумон Авранг Қамаров. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Олжас Бектенов бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. Дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Олжас Бектенов дар пояи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ гулчанд баргузошт. дар маросими гулчандбаргузорӣ меҳмони олимақомро муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Олжас Бектеновро, ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф овард, ба ҳузур пазирифтанд. дар мулоқот маҷмӯи масоили дӯстӣ ва ҳамкории Тоҷикистону Қазоқистон баррасӣ шуд. Уважаемый Олжас Абаевич, приветствую вас в Таджикистане. Еще раз искренне приветствую вас. Рад нашей встрече. Поздравляю вас с назначением на должность премьер-министра. Желаю вам успехов в государственной деятельности. Стратегические партнерства наших стран динамично развиваются по всем направлениям. Расширяются торгово-экономические и культурно-гуманитарные связи. Мы тесно сотрудничаем в области безопасности и в других сферах взаимных интересов. Дальнейшее укрепление взаимоотношений с Казахстаном является приоритетом внешней политики Таджикистана. Сегодня я хотел бы обсудить с вами их состояние и перспективы. Желаю вам приятного пребывания на таджикской земле. Глубоко уважаемый Эмомали Шарипович, в первую очередь разрешите поблагодарить вас за радушный прием, за возможность быть принятым вами. Позвольте передать самые наилучшие пожелания и приветствия от президента Казахстана Касым-Жомарта Кемелевича Токаева. Пользуясь случаем, хотел бы выразить вам благодарность за оказанную братскую помощь в связи с масштабными паводками в нашей стране. В Казахстане высоко ценят ваш личный вклад в становление и развитие наших отношений. Мы рассматриваем Таджикистан как надежного стратегического партнера и союзника. Между нашими странами не было и нет никаких неразрешенных вопросов. Все решается в духе союзничества и братства. Весьма символично, что именно в год 30-летия установления дипломатических отношений между нашими странами в прошлом году состоялись два ваших знаковых, очень важных визита в нашу страну. Декларация о союзническом взаимодействии открыла новую веху в летописи двусторонних отношений. Беспрецедентные по масштабу Дни культуры Таджикистана в Казахстане стали очень яркой страницей в нашем культурно-гуманитарном сотрудничестве. Мы уделяем очень большое внимание развитию торгово-экономического сотрудничества между нашими странами. Вами и Касым-Жомартом Кемелевичем поставлена задача по наращиванию товарооборота и доведению его как минимум до $2 миллиардов, то есть двукратное увеличение. И мы с таджикскими коллегами, с таджикским правительством будем над этим очень предметно работать. Мы придаем особое значение предстоящему государственному визиту президента Казахстана в Таджикистан. Готовимся к нему, чтобы он стал действительно очень таким важным, содержательным.
در دویره سفری رسمی به جمهوری تاجیکستان ملاقات سروزیر جمهوری قزاقستان اولژاس بکتنوف با سروزیر جمهوری تاجیکستان قاهره سلزاده دایر گردید. ضمن ملاقات جانب‌ها مهمترین مسائل همگرایی دوجانبه و بسیار جانبه را مورد بررسی قرار داده بهر تقویت بخشیدن رابطه هوسمندی ظاهر کردند. تاکید شد که نوابسته از سطح خوبی همکاری ها امکان باز هم تقویت بخشیدن رابطه بین دو کشور دوست وجود داشته در آینده با اندیشیدن چاره‌های تأخیرناپذیر و نتیجه آور می توان همگرایی تاجیکستان و قزاقستان را به مرحله نوی رشد رسانید. نیمه دوم امروز سروزیر جمهوری قزاقستان محترم اولژاس بکتنوف بعد انجام سفری رسمی در جمهوری تاجیکستان به وطن برگشت. در فرودگاه بین المللی دوشنبه مهمان عالی مقام را سروزیر مملکت قاهره سلزاده و دیگر شخصان رسمی گسیل نمودند. امروز رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی پرزیدنت بانک اروپایی تجدید و رشد خانم اودیل رنو باسا را به حضور پذیرفتند. در جریان ملاقات حالت کنونی و دورنمای همکاری‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه با این سازمان با نفوذ مالیوی جهانی مورد بررسی قرار داده شد. محور اساسی واخوری را مسائل مربوط به همکاری‌های دوجانبه آید به رشد نقلیات شهری، برنامه‌های سرمایه‌گذاری و افزایش اقتدار شهر، فراهمسازی شرایط بهر بنیاد آینده بهتر و استوار برای شهر دوشنبه و ساکنان آن، ساختمان راه و استکاده‌ها و دیگر سمت‌های برای هر دو جانب مفید تشکیل داد. رئیس شهر دوشنبه و پرزیدنت بانک اروپایی تجدید و رشد همچنین موضوعهای مربوط به همکاری‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و بانک اروپایی تجدید و رشد را در سمت تطبیق با ثمر لایحه‌های نو بررسی نمودند. اشتراکچیان واخوری قرار دادند که من بعد نیز همکاری‌های برای هر دو جانب مفید را در ساحه‌های گوناگون ادامه داده لایحه‌های نو مشترک را راه‌اندازی نمایند. در ملاقات همچنین دیگر مسائل‌های مورد توجه طرفین محاکمه گردیدند. در دایره تطبیق هدف‌های سال 2024 سال معرفت حقوقی و جهت اجرای فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره استراتژی مقاومت با اکستریمیسم و تروریسم در جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2021-2025 در اگنتی مهنت و شغل اهالی وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان همایش برگزار شد. تفصیلات بیشتر در گزارش همکاران ما. هدف از تشکیل این همایش در اگنتی مهنت و شغل اهالی وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان بلند برداشتن سویه دانش حقوقی و اطلاعاتانی کارمندان این نهاد ارزیابی شد. تذکر داده شد که سال معرفت حقوقی به خاطر احترام گذاشتن به تفکر ملی ساکنان مملکت و ارج گذاشتن به خودشناسی ملی آنها اعلان شده است. در کار این سمینار مشورت رهبریت اگنتی مهنت و شغل اهالی، کارمندان مسئول پروکراتورای گنرالی و وزارت کارهای داخلی مملکت ابراز سخن کرده پیرامون مهمیت این تصمیم و مسئله پیشگیری اکستریمیسم و تروریسم اندیشه رانی نمودند. ضمناً شرکت کنندگان اطراف اهمیت و تطبیق عملی استراتژی مقاومت با اکستریمیسم و تروریسم در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025 مبادله افکار نمودند. در واقع تشکل معرفت حقوق شهروندان تقاضای زمان نوین و جامعه شهروندی می باشد که در این رابطه فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 3 آگوست سال 2023 تحت رقم 668 به توصیه رسیده است که در رابطه با گفته‌های بالا اگنتی مهنت و شغل اهالی جهت تطبیق فرمان مذکور در اساس نقشه چارگانی‌های اگنتی آید به عملی نمودن فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 1 ایون سال 2021 تحت رقم 187 درباره استراتژی مقاومت با اکستریمیسم و تروریسم در جمهوری تاجیکستان برای سالهای
21/2025 дар ҳамкорӣ бо вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон мизи мудаввар баргузор намуданд ва ҳадаф аз баргузории чорабинии мазкур пеш аз ҳама баландбардоштани савияи ҳуқуқии кормандони дастгоҳи марказии агентӣ ва зерсохторҳои он мебошад ки барои пешгирӣ кардани роҳҳои ҳодисаҳои номатлуб бахусус экстремизм ва терроризм равона карда шудааст. дар чорабинӣ зикр гардид ки имрӯз таҳдиди терроризму ифротгароӣ ба сулҳу суботи давлатҳо, таъмини ҳаёти осоиштаи башарият, амнияту оромии бархи давлатҳо ва пешрафти самту соҳаҳои гуногуни ҷомеаи муосир хатарҳои ҷиддӣ эҷод намудааст. тазаккур дода шуд ки дар шароити паёмадҳои сиёсию идеологӣ ва таҳдиду хатарҳо ба амнияту суботи давлатҳо аҳли зиё ва дигар қишри фаъоли ҷомеаи моро зарур аст ки ба хотири тарбияи дурусти насли наврасу ҷавон тамоми роҳу воситаҳои таъсиррасонро истифода баранд. донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино аз бонуфузтарин муассисаҳои олии таълимии кишвар аст ки дар омода сохтани мутахассисони сатҳи баланди соҳавӣ саҳмӣ муносиб дорад. гузаронидани озмуну олимпиадаҳо миёни донишҷӯёни ин донишгоҳ аз қисматҳои муҳими низоми таълим дониста мешавад. ин навбат қадрдонии ғолибони олимпиадаи Авитсена доир шуд. 76 нафар ғолибони Олимпиадаи Авитсена 2024 дар доираи як ҳамоиши сатҳи баланд дар Душанбе қадрдонӣ гардиданд. Ин озмуни сатҳи байналмилалӣ аз ҷониби Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон соли дуюм аст ки доир мегардад. Пурзода Маҳмадшоҳ Қурбоналӣ, ректори ин мактаби олӣ, зимни суханронии худ ғолибони Олимпиадаро барои ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ табрик намуда, баргузории ин тадбири байналмилалиро дар баландбардоштани сатҳу сифати дониш, малакаҳои амалӣ ва таҳкими нерӯи зеҳнии донишҷӯён иқдоми муҳим арзёбӣ кард. Дар дуюмин Олимпиадаи Авитсена 2024 824 нафар донишҷӯ аз 23 муассисаи олии таълимии хориҷ ва 27 донишгоҳи ҷумҳурӣ ширкат варзиданд. Тибқи иттилои масъулин дар ин олимпиада аксари ҷойҳои ифтихорӣ насиби донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино гардид. Яъне дар ин олимпиада донишҷӯёни ин мактаби олӣ тавонистанд ки 76 ҷойи ифтихориро ба даст оранд ки ин дар байни иштирокчиёни олимпиада аз муассисаҳои таълимии тиббии дохил ва хориҷи кишвар нишондоди олӣ мебошад. Олимпиада дар ду давр гузашт. Аввал саволҳои тестӣ буданд бар мо, 25 саволи тестӣ, баъд бошад ва ситуатсиони задачи. Мо онҳоро ҳал намудем ва баъд аз он дар давраи ниҳоӣ бошад мо малакаҳои амалии худро нишон додем. тавре иттилоъ дода шуд, Олимпиадаи Авитсена 2024 аз санаи 3 апрел то 20 апрели соли 2024 дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино бо иштироки донишҷӯёни хориҷӣ ва дохилӣ баргузор гардид. Дар он донишҷӯён ба тариқи онлайн ва ҳузурӣ ширкат варзиданд. Олимпиада аз рӯи ду номинатсия тиббии назариявӣ ва клиникӣ ки 25 номгӯи фанҳоро дар бар мегирад, бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ баргузор гардид. Олимпиада дар ду давр гузаронида шуда, дар даври финалӣ 165 нафар донишҷӯе ки дониш ва малакаи хуб доштанд, соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ gaштанд. Аз инҳо 90 нафарашон тариқи онлайн ва 75 нафар тариқи ҳузурӣ аз 18 муассиса, 4 муассисаи ҷумҳурӣ ва 14 муассисаи хориҷӣ мебошанд. дар донишгоҳи давлатии Данғара дар доираи баргузории силсила чорабиниҳо бахшида ба ҳафтаи илм ҳамоиши ҷумҳуриявии илмии назариявӣ таҳти унвони масъалаҳои рушди хизматрасониҳои бонкӣ дар шароити гузариш ба низоми нави рақамикунонии иқтисодиёт баргузор гардид. гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов дар ин хусус. масъалаҳои рушди хизматрасониҳои бонкӣ дар шароити гузариш ба низоми нави рақамикунонии иқтисодиёт таҳти ҳамин унвон дар донишгоҳи давлатии Данғара конференсияи ҷумҳуриявии илмии назариявӣ баргузор гардид. тибқи нақшаи кори ҳамоиши имрӯза, ҳайати меҳмонон аз намоиши дастовардҳои устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара дидан карда, бо китобҳои тозанашр ва лоиҳаҳои илмиву эҷодии онҳо шинос гардиданд. чорабинии мазкур ки бо ташаббуси факултети молия ва иқтисод бахшида ба ҳафтаи илм роҳандозӣ гардид, дар он намояндаи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон, бонки миллӣ ва дигар ташкилотҳои қарзӣ, ҳайати профессорон омӯзгорон, аспирантону магистрон ва унвонҷӯён аз донишгоҳу донишкадаҳои кишвар ширкат доштанд. тавре баромадкунандагон зикр намуданд, яке аз омилҳои асосие ки барои суръатбахшии рушди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон таъсир мерасонад, ин рушди технологияҳои рақамӣ мебошад. рушд ёфтани технологияҳои рақамӣ дар Тоҷикистон барои расидан ба ҳамаи ҳадафҳои рушди устувор аҳамияти муҳим дорад.
гуфта шуд ки гузариш ба иқтисодиёти рақамӣ барои тоҷикистон аз бисёр ҷиҳат манфиатовар маҳсуб меёбад, аз ҷумла барои суръатбахшии рушди соҳибкории хурд ва миёна, баландбардории ҳосилнокии меҳнат, афзоиши рақобатнокӣ ва умуман рушди иқтисоди миллӣ мусоидати фаъол хоҳад намуд. дар идомаи ин тадбири илмӣ назариявӣ устодон бо маърузаҳои худ дар мавзӯъҳои ташаккул ва такмил додани низоми ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ, муаммоҳои ҷорӣ кардани рақамикунонии аудит дар фаъолияти корхонаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, рушди ҳисоббаробаркунӣ муҳосибӣ ва аудит дар ҷумҳурии Тоҷикистон, вазифа ва шаклҳои ҳисоббаробаркуниҳо дар пардохти электронӣ дар шароити имрӯза, самтҳои афзалиятноки инкишофи қарздиҳии хурд дар деҳот ва амсоли инҳо баромад намуда, вобаста ба паҳлӯҳои дигари мавзӯи матраҳ шуда андешаҳои ҷолиб баён намуданд. ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ назариявии масъалаҳои рушди хизматрасониҳои бонкӣ дар шароити гузариш ба низоми нави рақамикунонии иқтисодиёт дар шакли мустақим ва фосилавӣ дар ду бахш, бахши масоили рақамикунонии иқтисоди миллӣ ба воситаи низоми бонкӣ, бахши масоили молиявӣ ба ҳисобгирӣ ва идоракунии иқтисоди миллӣ зиёда аз 50 мақолаҳои илмию таҳлилии олимон, аспирантону унвонҷӯён ва магистрон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. шаҳри Хуҷанд, маркази маъмурии вилояти Суғд, давоми чанд соли охир ба яке аз шаҳрҳои рушдкардаи минтақа табдил ёфт. ба вусъати ин раванд ҳукмфармо будани фазои сулҳу суботи сартусарии ватан, татбиқи ҳадафҳои созандаи роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон ва дастгирии ҳамаҷонибаи бахши хусусӣ мусоидати фаъол кардааст. қомат афрохтани биноҳои баландошона тибқи нақшаи генералӣ ва бо риояи меъёрҳои муосири шаҳрсозӣ зебогиҳои ин гӯшаи диёрро бештар намудааст. тафсилот дар ин хусус. дар ҳошияи омодагиҳо ба ифтихори ҷашни сазовори 35-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои гуногун соҳа идома доранд. ҳамчунин дар шаҳри Хуҷанд мувофиқи нақшаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳр корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром ҷараён доранд. тибқи нақша дар маркази шаҳри Хуҷанд хонаҳои баландошонаи истиқоматӣ қомат афрохта ба ҳусни шаҳр зебогии дигар мебахшад. бинои баландошонаи Дӯстон иборат аз 3 бинои 7 ошона ва дорои ҳуҷраҳои барҳавои истиқоматӣ мебошад. дар бинои якум корҳои сохтмонӣ моҳи майи соли сипиригаштаи 2023 оғоз шуда, имрӯз 25-30% корҳо ба охир расидааст. яъне 3 ошёна бароварда шуда боз 4 ошёна бунёд карда мешавад. дар бинои дуюм бошад корҳои сохтмонии охири соли 2021 оғоз гардида, имрӯз қисман мавриди истифодаи аҳолӣ қарор гирифтааст. инчунин дар бинои сеюми иншоот тибқи маълумоти расида, корҳои бунёдӣ моҳи майи соли гузаштаи 2023 шурӯъ гашта, имрӯз дар арафаи анҷомёбист. 7 ошёна бароварда шуда алҳол корҳо дар намуди зоҳирии бино рафта истодааст. дар ин иншоотҳои баландошона техникаи зарурӣ ва 42 нафар қувваи кории ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сомон сохтмон ва компания ҷалб карда шуданд. бо фароҳам овардани шарту шароити зист ва мавриди истифода қарор гирифтани хонаҳои истиқоматӣ, як қатор оилаҳо соҳиби хонаву манзил гашта, бо ин васила сатҳи зиндагии мардум тадриҷан беҳтару хубтар мегардад. чунин сохтмони иншоотҳо дар дигар минтақаи вилояти Суғд низ вусъат мегирад. дар яке аз қисмҳои низомӣ дар шаҳри Турсунзода бо мақсади баланд бардоштани тарбияи ҳарбии ватандӯстии наврасону ҷавонон, тарғибу ташвиқи дӯстиву рафоқат байни онҳо бо ҷалби хонандагони муассисаҳои таълимӣ даври минтақавии озмуни ҳарбӣ варзишии ватанпарвар баргузор гардид. муассисаҳое ки дар ин мусобиқа фаъолона иштирок намуданд, бо мукофотҳо қадрдонӣ шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши Бахтиёр Қодирзода. дар қисми ҳарбии қушунҳои зудамали қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода бо иштироки хонандагони муассисаҳои таълимии як қатор шаҳру ноҳияҳо даври минтақавии озмуни ҳарбии варзишии ватанпарвар баргузор гардид. дар чорабини намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар роҳбарони бахшу сохторҳои мақомоти маҳаллӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. гуфта шуд ки мақсад аз баргузории мусобиқаҳои варзишӣ баланд бардоштани
افزودن سطح خویشتنشناسی، صفت‌های اخلاقی، بیدار نمودن حس وطنپروری، جسارت، زیرکی و تاب‌آوری جوانان میباشد. باعث تذکر است که برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها که ماهیت وطنپرستی و وطندوستی دارند در شرایط تیز و تند جهان امروزه سری‌وقتی بوده، از جانب دیگر برای آماده نمودن جوانان به ادای خدمت در صف قواهای مسلح کشور سهم مؤثر می‌گذارد. در ادامه گروه ها همه شرط های نظامنامه را با نوبت اجرا کردند که از جانب داوران هر یک حرکت، اصول مشق، طرز قدمزنی، سر و لباس و اجرای دیگر شرط ها بهاگذاری کرده شد. در نتیجه طبق خلاصه داوران مسابقه با نشاندادهای نظررس و اشتراک فعالانه دسته خوانندگان مؤسسه تعلیمی ناحیه رودکی سزاوار جای اول، مقام دوم شهر ترسونزاده دانسته شده، زینه سوم نصیب خوانندگان مؤسسه تعلیمی شهر وحدت گردید. در فروردین غالیبان با جام، مدال و دیپلم‌های درجوی مقامات اجرایی حکومت دولتی قدردانی گردیدند.